дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун $100 миллион амрикоӣ ҷудо карда шуд. вазири нақлиёт омодагӣ ба зимистонро масъалаи аввалин дараҷа арзёбӣ намуд. дар сардхонаҳо маҳсулоти фаровон нигоҳдорӣ мешавад. донишҷӯи консерваторияи миллии тоҷикистон дар озмуни байналмилалӣ сазовори ҷойи ифтихорӣ гардид. фонди саудии рушд созишномаеро оид ба ҷудо намудани $100 миллион амрикоӣ барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба имзо мерасонад. дар ин хусус пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси фонди саудии рушд Султон Абдулраҳмон Алмаршад, ки бо сафар дар шаҳри Душанбе қарор дорад, иброз намуд. ёдовар мешавем, ки то имрӯз 12 лоиҳаи рушдро фонди мазкур маблағгузорӣ намудааст, ки ин лоиҳаҳо барои Тоҷикистон ҳаётан муҳим ба ҳисоб мераванд. ҳаҷми умумии маблағгузории фонди саудии рушд дар бахшҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз тақрибан $300 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. лоиҳаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун яке аз лоиҳаҳои муҳимтарини минтақавӣ арзёбӣ мегардад, зеро ин лоиҳа бо иқтидори кул дар оянда бо истеҳсоли нерӯи барқ дар ҳаҷми 3,6 гигаватт барои рушди на танҳо Тоҷикистон, балки давлатҳои Осиёи марказӣ ва дигар кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистон низ саҳми арзанда хоҳад гузошт, таъкид намуд Султон Абдулраҳмон Алмаршад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури вазир Азим Иброҳим ва сардорони идораҳои хоҷагии роҳҳои автомобилгарди кишвар ҷаласаи ситоди омодагӣ ба зимистон баргузор гардид. дар ин бора дафтари матбуоти вазорати нақлиёти кишвар хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, дар ҷаласа тибқи нақшаи чорабиниҳо масъалаҳои омодагии техникаи роҳнигоҳдорӣ ва таъмини роҳдорон бо либоси зимистона, маводи зидди лағжиш, ҳамлу нақли зимистонии бор ва мусофиркашонӣ ва дигар масъалаҳои марбута баррасӣ шуд. вазири нақлиёт омодагии муносиби роҳҳо, техникаю таҷҳизоти дахлдор ба зимистони фарорасидаро масъалаи аввалин дараҷа арзёбӣ намуд. аз сифати кори мо бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, ҳамлу нақли саривақтии бору мусофирон ва фаъолияти мураттаби соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат бастагӣ дорад, қайд кард Азим Иброҳим. вазири нақлиёт ба роҳбарони идораҳои хоҷагии роҳҳои кишвар барои дар муҳлатҳои наздиктарин бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дастуру супоришҳои мушаххас дод. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент бо дастури раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода барои бунёди сардхонаҳо дар онҳо захира намудани маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. ҳоло дар шаҳри Панҷакент 6 сардхона бо ғунҷоиши 1650 тонна маҳсулот мавҷуд буда, дар онҳо меваю сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ нигоҳдорӣ мешавад. зимни бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз сардхонаи соҳибкор Фарҳод Илёсов гуфта шуд, ки инҷо ҳоло 20 тонна картошкаи тухмӣ, 140 тонна сабзӣ ва 20 тонна себ нигоҳдорӣ мешавад. ҳарорат дар сардхона тибқи меъёр таъмин карда маҳсулот дар вақти зарурӣ ба бозор бароварда мешавад. ба масъулини раёсати кишоварзӣ ва кумитаи идораи замини шаҳр дастур дода шуд, ки ба соҳибкор барои роҳандозии кишти картошка қитъаи замин ҷудо намояд. дар ин бозид раиси шаҳр ҳамчунин аз сардхонаи ҷамъияти матлуботи шаҳр низ дида намуд. инҷо ҳоло 60 тонна пиёз нигоҳдорӣ мешавад. ба роҳбарияти ҷамъияти матлубот дастур дода шуд, ки барои истифодаи босамари бинои собиқ идораи раёсати ҷамъият, ки масоҳати васеъ дорад, тадбирҳои амалӣ андешад. дар ҷумҳурии Қазоқистон озмуни 25-уми байналмилалӣ таҳти унвони Романсиадаи Қазоқистон анҷом ёфт, ки дар он сарояндагони мамлакатҳои гуногун иштирок доштанд. аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин озмун Шерзод Абдуллозода, донишҷӯи бахши 4-уми шӯъбаи сарояндагии академӣ, синфи профессор Миралӣ Достизода муаррифӣ намуда, сазовори ҷойи сеюм гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. бояд гуфт, ки дар озмун 64 номзад аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон иштирок доштанд ва дар намоишномаҳои довталбон, ки ба забонҳои қазоқӣ ва русӣ романсҳо намоиш доданд, ҳунармандони номдор, намояндагони театру академияҳои гуногун баромад карданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.